Корвони иборат аз наздик ба 100 мошин бо 3000 тонна маводи башардостона баъд аз нимарӯзи 7 август аз душанбе озими Покистон шуд. Ин кӯмакҳо тавассути қаламрави Афғонистон ба осебдидагони обхезиҳои Покистон расонида мешавад. Дар он офати табиӣ зиёда аз 1200 нафар ҷон бохта, даҳҳо ҳазор манзил вайрон шудааст. Ёриҳои Тоҷикистонро агентии захираҳои моддии ин кишвар таҳия намудааст. Мувофиқи сипориши сарвари давлат имрӯз мо корвони автомашинаро бо миқдори 86 мошин аз ҳисоби захираҳои давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон фиристондем ки кӯмак аз 1000 тонна семент, 1000 тонна ангишт, 500 тонна орд, 500 тонна оби тоза ва 2000 тонна шифр иборат мебошад. Ронандаҳои мошинҳои боркаш гуфтанд ки онҳо вазифадор шуданд ки ёрии башардӯстонаро ба марзи Тоҷикистону Афғонистон расонанд ва сипас ин кӯмакҳоро мошинҳои покистонӣ ба вилояти Синди Покистон мебаранд. Як мо то сарҳада мерем, мо упара мезгарем, усша бо дигар мошино бор мекунам мерам. О, як се рушин омадаги мона, мо ами семен мекашем, кумур мекашем ака, аз усша шакар мерем, ами корора. Машғул. Ҷои Афғонистон мерафтем. Мо аз озираша то Шерхон бандара, то Қундуза, то Мазора рафтагем. Озираша то Шерхон бандара мерем. Коршиносон дар шарҳи хабари вуҷуди хатарҳои амниятӣ дар интиқоли кӯмакҳои башардӯстона ба Покистон тавассути қаламрави Афғонистон мегӯянд, ки чунин нигарониҳо чандон воқеӣ нестанд. Бо ҳама мушкилотҳои иқтисодӣ, сиёсӣ, ҳарбӣ сиёсӣ нигоҳ накарда, ин иқдам иқдоми башардӯстона аст. Барои ҳамин Толибон ки бо ки оҷоми ҷаҳони онро имрӯз эътироф накарда бошадам, лекин онҳоям аз ҳамин чигом арзишҳои расондани кӯмакҳои башардӯстона ҳастанд, дур нестанд. Барои ҳамин мо дар ин ҷо ягон мушкилот намебинем. Созмони Милали Муттаҳид аз кишварҳои ҷаҳон дархост кардааст ба осебдидагони фалокат дар Покистон кӯмак кунанд.